ассалому алайкум бинандагони азиз, ҳамдиёрони гиромӣ. барномаи таҳлилии татбиқ аст ки ин лаҳза аз муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат манзури шумо мегардад. дар ин барнома мо тасмим гирифтем оид ба рафти татбиқи барномаи давлатии оид ба қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 шумо бинандагони азизро ошно намоем. мо хуб медонем ки барномаи давлатии қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ироаи паёми навбатиашон моҳи декабри соли 2024 пешниҳод гардида буд. хуб, барои то кадом андоза амалӣ гардидани барномаи мазкур мо ба студиямон корманди кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Наҷмиддиневро даъват намудем то ин ки атрофи барномаи қабулгарда суҳбате дошта бошем. сараввал шуморо барои иштирокатон дар барнома хайрамақдам мегӯем. мегуфтед ки аз ҷониби кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои татбиқи барномаи мазкур чӣ гуна нақша ва чорабиниҳо таҳия гардидааст? дар баробари барнома инчунин нақшаи амали солҳои 2025-2027 барномаи давлатии қабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва тасдиқ гардид ки дар доираи он дар марҳилаи аввал 3 соли аввали татбиқи барнома афзалиятҳое ки барои расидан ба ҳадафҳои гузошта шуда, яъне то соли 2040 шиноидани беш аз 2 миллиард ниҳоли дарахтҳои гуногун аз ҷумла ҳамеша сабз, мевадиҳанда ва сӯябкан бевосита дар нақшаи амал чорабиниҳои мушаххас пешбинӣ гардидааст. ва бояд гуфт ки яке аз компонентҳои афзалиятҳои аввали нақшаи амали барномаи давлатии қабулизоркунӣ ин ташкили ниҳолхонаҳо ва хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ дар саросари мамлакат мебошад ки он ҳам бевосита аз ҷониби мақомотҳои дахлдор, яъне кумитаи ҳифзи муҳити зист назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти соҳаи хоҷагии ҷангал ва мақомотҳои иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бевосита дар 3 соли марҳилаи аввали татбиқи барнома ташкили ниҳолхонаҳо ва хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ дар масоҳати беш аз 2000 гектар пешбинӣ гардидааст ва татбиқи саривақтӣ ва босамари ин компонент барнома пеш аз ҳама барои расидан ба ҳадафҳои умумии барнома ва таъмини талаботи дохилии кишвар дар мавсими қабулизоркунӣ бевосита муҳим мебошад. кумитаи ҳифзи муҳити зист назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҳамоҳангсози барномаи давлатии қабулизоркунӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ инчунин дар баробари ин дар доираи нақшаи амал вазифаи кумитаи ҳифзи муҳити зист вазифаҳои мушаххас гузошта шудааст ки он ҳам дар 3 соли марҳилаи аввал ташкил намудани ниҳолхонаҳо дар майдони 50 гектар ва бояд гуфт ки кумитаи ҳифзи муҳити зист бевосита дар соли 2025 дар ин самт фаъолиятро ҷоноб намуда аллакай барои ташкили ниҳолхонаҳо ва хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ дар ҳайати мақомоти маҳаллии ҳифзи муҳити зист беш аз 62 гектар қитъаи замин ҷудо ва вобаста карда шудааст. ниҳолҳое ки шинонда шуданд дар ниҳолхонаҳо чӣ гуна парвою парвариш меёбанд ва оё ниҳолҳои шинондашуда метавонанд талаботи шаҳру ноҳия ва идораю корхонаро бо ниҳол таъмин намоянд? ва мақсади асосии таъсиси ниҳолхонаҳо ин пеш аз ҳама он аст ки мо дар ҳудуди ҳамун шаҳру ноҳияҳо ниҳолҳоро парвариш кунем ки ба иқлим ва обу ҳавои ҳамун маҳал мутобиқ бошанд. дар сурати татбиқи мақсаднок ва самарабахши ин компоненти ба нақшаи чорабиниҳо, яъне ташкили ниҳолхонаҳо ва ба роҳ мондани фаъолияти босамари он бевосита талаботи дохилии ҳар як шаҳрноҳияҳои кишвар бо навниҳолони мутобиқ ба хоку иқлими маҳал таъмин карда мешаванд ва бояд гуфт ки дар ин раванд дар масъалаи ташкили ниҳолхонаҳо кумитаи ҳифзи муҳити зист ҳамчун як объекти не ин ки якдафаина, балки объекте ки ба таври системавӣ метавонад ба солҳои тӯлонӣ фаъолият кунад нақшабандӣ карда
дар бевоситат барои фаъолияти босамари ниҳолхонаҳои мазкур воҳидҳои кории алоҳида ки барои он зарур аст, яъне мудири ниҳолхона ва агроном ва кормандони хоҷагӣ ки барои нигоҳубин ва парвариши навниҳолон масъул ҳастанд, ташкил карда шудааст. мақсад аз таъсиси ниҳолхонаҳо ҳамин аст ки бояд ниҳолҳои шинондашуда дар асоси талаботҳои агротехникӣ шинонда шаванд, яъне ки бояд мутахассис бошад ва ҳар як ниҳолро вобаста ба масалан мавзеаш муайян кунад ва шинонда шавад. хоб оё дар ҳамин ниҳолхонаҳое ки шумо гуфтед таъсис дода шаванд, оё чунин мутахассисон ҳастанд ва он ниҳолҳое ки шинонда мешаванд ба талаботҳои агротехникӣ ҷавобгӯ ҳастанд ё не? барои фаъолияти босамари ниҳолхонаҳо ва хоҷагиҳои ниҳолпарварии мақомоти ҳифзи муҳити зисти ҷумҳурӣ бевосита воҳидҳои кории алоҳида ҷудо карда шуда ки дар он мутахассисони дахлдори соҳа фаъолият мекунанд ки барои нигоҳубин ва парвариши навниҳолон дар сатҳи зарурӣ таҷрибаи кофӣ доранд. ва бояд гуфт ки раванди кишти тухмӣ ва шинондани қаламчаю кӯчатҳои навниҳолон дар мавсими мувофиқ амалӣ карда шуда пеш аз он қитъаи замини мазкур, яъне қитъаи замини ниҳолхонаҳо дар корҳои агротехникӣ гузаронида мешавад ки ва барои баландбардоштаи ғизонокии қитъаи замин ки барои дар оянда таъмин намудани сабзиши минбаъдаи навниҳолон мусоидат менамояд. марҳилаи аввали барнома ин солҳои 2025 ва 2027 дар бар мегирад. аллакай соли 2025 сипарӣ мегардад. хоб дар соли 2025 дар масъалаи шинондани ниҳол ба чӣ гуна дастовардҳо ноил гардид? дар мавсими баҳори соли 2025 аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар саросари шаҳрноҳияҳои мамлакат беш аз 2 миллиону 374 бех навниҳолон шинонида шуд ки ин дар баробари нақшаи пешбинигардаи мақомоти иҷроия ба миқдори 171%-ро ташкил медиҳад. ва дар баробари ин саҳми вазорати идораҳо дар раванди кабзоркунӣ муайян гардида дар соли 2025 бо дастури бевоситаи ҳукумати мамлакат саҳми вазорати идораҳо дар шаҳри Душанбе, яъне дар мавзеъҳои талу тепагии шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои атрофи он аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Варзоб, Рӯдакӣ татбиқ карда шуд. ва бояд гуфт ки аз ҷониби вазорати идораҳо бевосита дар раванди кабзоркунии кишвар фаъолияти босамар ба роҳ монда шуда дар ин раванд дар мавзеъҳои талутепагии пойтахти кишвар ва шаҳру ноҳияҳои атрофи он ҳудуди 800 000 бех навниҳолон шинонида шуда ки ин 57% нақшаи мақомоти марказии иҷроияи ҳокимияти давлатиро ташкил медиҳад ва нишондиҳандаҳоро дар умум гӯем саҳми мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва саҳми вазорати идораҳо дар саросари кишвар дар мавсими баҳор беш аз 3 миллион бех навниҳолон шинонида шуд. ин аз нақшаи умумии соли 2025 аллакай 105%-ро ташкил медиҳад. хоб мо хуб медонем ки ҳамасола аз ҷониби кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба анҷом расидани мавсими ниҳолшинонӣ хоб барои таъмини сабзиши ниҳолҳо мониторинг гузаронида мешавад, яъне ки мо то кадом андоза муваффақ шудем ва сабзиши ниҳолҳоро то кадом андоза таъмин намудем. хоб мана баъди амун санҷиш ва мониторинг ки аз ҷониби кумита гузаронида шуд, аз ҷониби мутахассисони кумита гузаронида шуд, хоб чӣ муайян шуд, чӣ миқдор дарахтон мо дар ҳамин мавсим хушк шуда? аз ҷониби нозирони мақомоти ҳифзи муҳити зист оид ба ҳифз ва истифодаи олами наботот ҳамасола мониторинги сабзиши ниҳолони шинонидашуда гузаронида мешавад ва мониторинги сабзиши ниҳолони баҳори соли 2025 шинонидашуда нишон дод ки дар баробари нишондиҳандаҳои баланди шинонидани ниҳолон инчунин хушкшавии ниҳолон зиёд ба назар мерасад ки ин бевосита аз таъсири гармии ҳарорати ҳаво вобаста буда, инчунин қисман дар вобаста ба қоидаҳои шинонидани ниҳолон, яъне риояи қоидаҳои агротехникӣ мебошад ки
дар раванди кабзоркунӣ риоя нагардида аст. ва агар ба ҳолати сабзиши ниҳолон дар маҷмӯъ дар саросари мамлакат гӯем, бо назардошти ҳам саҳми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳия ва ҳам саҳми мақомоти марказии иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҳолати сабзиши ниҳолон беш аз 60%-ро ташкил дод, ки ин нишондиҳандаи миёна ба ҳисоб меравад аз ҷониби мутахассисон бо масъулини нигоҳубин ва таъмини сабзиши ниҳолон дар ҳар як шаҳру ноҳиё вохӯриҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда, оид ба роҳ мондани обёрии қатрагӣ барои нигоҳубини ниҳолон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва инчунин амалӣ гузаронида шуда истодааст, ки имрӯз аллакай дар таҷриба аксари вазорату идораҳое, ки дар ҳудуди пойтахти кишвар ва дар атрофи он ниҳол шинонданд, имрӯз бо қитъаҳои замини худро бо усули обёрии қатрагӣ таъмин намуда истоданд, ки боварии комил дорем, ки ин дар оянда ба сабзиши ниҳолон мусоидат хоҳад кард. дар мавриди хушкшавии ниҳолҳо гурӯҳи эҷодӣ мо ба минтақаи Фахробод баъзан шаҳру ноҳиё сафар намуданд ва гузорише омода намуданд ва ҳоло аз коргардони барнома асҳоб низом хоҳиш мекунем, ки ин гузориши омода намударо пешкаш намоянд, як ҷо тамошо мекунем, сипас суҳбатамонро идома медиҳем. амалӣ намудани чорабиниҳои мушаххаси барномаи кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ба сабзу хуррам гардонидани ҳудуди мамлакат, шинондан ва парвариши дарахту бутаҳо дар ҳудуди ҳар як маҳаллаю ҷамоат, идораҳои маъмурӣ, новобаста ба шакли моликият, қисмҳои ҳарбӣ, корхонаҳои саноатӣ, оромгоҳҳо, партовгоҳҳо, талу теппаҳо, заминҳои фонди давлатии ҷангал, шафати шораҳо, роҳҳо, соҳили дарёҳо ва қад-қади ҷӯйборҳо равона гардидааст. бо ин мақсад ҳам масъулият дар мавсими ниҳолшинонӣ аз ҷониби ташкилоту идораҳо ба миқдори зиёд ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, сояафкан ва ороишӣ шинонда мешавад. чуноне дар боло ишора намудем, чорабиниҳои мушаххаси барнома ин сарсабзӣ ва хурраму зебо гардондани ҳудуди мамлакат мебошад, на ин ки шинондану хушк гардондани ниҳол. чун мавсими ниҳолшинонӣ оғоз мегардад, ҳамагон дасту остин бармезананду дар ҳар куҷое рост омад, хоҳ болои санг асту ё болои рег, лаби ҷар асту лаби ҷӯ, ҳар гуна ниҳоле дарёфт кардан мешинонанду бо ҳамин гӯё рисолаташонро дар ҷодаи сабзкорию хуррамгардонии диёр ба иҷро расонида бошанд. дигар умуман аз ҳолу аҳволи ниҳолҳои шинондаашон хабар намегиранд. ин манзараҳоро гурӯҳи эҷодӣ мо аз ҳудуди ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи рӯдакӣ аз талу теппаҳои ҳамшафати шораҳои Душанбе бохтар рӯи навор овард. ин манзараҳои ҳузунангезу рӯйқатоваре ҳастанд, ки дили кас аз диданашон реш мегардад. охир ниҳол ҳам мавҷудоти зинда аст, ҳукми тифлро дорад, гарчанде забон надорад. таваҷҷӯҳ, парасторӣ ва нигоҳубину навозиши пайвастаро тақозо дорад. шурӯъ аз моҳи январ, феврал ва марти соли 2025 бо дастури бевоситаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳар як вазорату кумитаҳо, идораю ташкилотҳо қитъаҳои муайяни замин аз талу теппаҳои ин мавзеъ ва дигар мавзеъҳо ҷудо карда шуд, то ин ки дар ин мавзеъҳо ниҳол шинонанд ва сабзиши ниҳолҳои шинондаашонро ба пуррагӣ таъмин намоянд. ва он вазорату кумитаҳо ва идораю ташкилотҳо, ки дар ин иқдоми сабзкорӣ иштирок намуданд, рӯи коғази сафедро сиёҳ карда ҳисобот доданд, ки мо садҳо ва ҳазорҳо бех ниҳоли дарахтони ороишию сояафкан шинондем. хоҷаам боғ дорӣ? ҳа дорам. супориш иҷро шуд, бо ҳамин тамом. дигар касе аз ҳолу аҳволи ин ниҳолакони аз шиддати гармою беобӣ хушкгардида хабаре нагирифт ва ин аст оқибати беаҳамиятӣ. бисёриҳо дар он назаранд, ки тағйирёбии иқлим ва гармӣ аз меъёр зиёд сабаби хушк шудани ниҳолҳо гардидааст. дар ин маврид суоле ба миён меояд, оё ниҳолро беоб ва ё бетаъмини намӣ сабзонидан мумкин аст? агар аз рӯзи шинондан, яъне аз моҳи феврал то моҳи апрел чанд рӯз борон борида бошад, намӣ дар решаи ниҳол кифоягӣ мекунад. вале аз моҳи май то моҳи октябр, ки умуман боришоти борон дида намешавад ва худаш ҳам фасли гармоҳ аст, як маротиб ниҳолро об надиҳем, чӣ гуна метавон сабзиши онро таъмин намоем?
این اصلاً بهانه ببارانی و گرمشوی هوا نیست. این تنها بی‌مسئولیتی و بی‌اهمیتی مسئولین ساحه‌های دخلدار میباشد که نظارت را در این سمت به طور ضروری به راه نمودند. در این مسیر حالت دیگری به چشم رسید. پرتوهای در شفت شعارهای اتومبیلگرد خوابیده. مطابق با چاره‌بینی‌های مشخص برنامه، در قطار دیگر وزارت و اداره‌ها، وزارت نقلیات و مؤسسه‌های نگهداری راه‌های اتومبیلگرد نیز موظف گردیدند که در زمین‌های همشفت راه‌های اتومبیلگرد نهال شنانند. خود قضاوت کنید که جای نهال چه منظره‌های حزن‌انگیز به نظر می‌آید. تازه آزاده نگاه داشتن محیط زیست این کاری دستجمعانه است. باید در این سمت هر یک ساکن مملکت و هر یک فرد صاحب وطن سهمگزار باشد. ببینید، به اطلاعی تا حد رسیده است که همگی 3 روز پیش در این موضع ناحیه خراسان معرکه نهال شنانی گذرانده شد. نهال‌های زیادی نیز شنانده شدند، ولی امروز این نهالکان سرسبز طعمه چاروا گردیده است. انصافت کجاست ای مرد چاروادار؟ مقصد از قبول برنامه دولتی قبول‌زارکنی تنها از شناندن نهال عبارت نیست. نهال را شناندن، سبزش آن را پورا تامین نمودن است تا اینکه توانیم با این عملهای سبزکاریمان وضع اکولوژی کشور را تامین و برای پیشگیری از تاثیر نامطلوب تغییریابی اقلیم و سرسبز و خرمگردانی کشور عزیزمان حصه‌گزار باشیم. خب می‌خواستیم در مورد این گزارش اندیشه‌های شما را بشنویم، همچون مسئول کمیته حفظ محیط زیست. بله، به واسطه نوارهای تاسفوار است و باید گفت که این هم از معرفت پس اکولوژی بعضی شهروندان درک می‌دهد و به واسطه باید در سمت بلند برداشتن معرفت اکولوژی اهالی تدبیرهای مشخص اندیشید. بیشتری که در نوار دیدیم این خوششوی در برابر از تاثیر گرمی حرارتی هوا اینچنین هستند موردهایی که از بی‌مسئولیتی مسئولین نهادهای دخلدار صورت گرفته است و به واسطه باید امروز هر یک فرد کشور باید درک کند که حفظ محیط زیست این نه تنها اصالت مقامات حفظ محیط زیست است بلکه وظیفه هر یک شهروند کشور است. آیا ما می‌توانیم خوششوی نهال‌ها را تنها به گرمشوی اقلیم و یا تغییریابی آن ربط دهیم؟ زیرا که ما می‌دانیم که در کشور ما شروع از ماه می تا اکتبر همیشه آفتاب است، گرمی است و نهال همچون که گفتیم ارگانیسم زنده است، طلبات به آب دارد، به نگاه و بین دارد. وقتی که ما هر یک نهال را توکلی میشنونیم، آینده اون رو فکر نمیکنیم، البته از سبزششون هم امید بستن ممکن نیست. هستند موردهایی که ما مشاهده کردیم در موسم گرما، یعنی در فصل تابستان که حرارت هوا بینهایت بلند است و بعضی اشخاصان با مقصد خودنمایی روزانه به آبمانی نهالان مشغول میشوند و به نوار گرفته بعضا در شبکه‌های اجتماعی اینچنین هستند موردهایی که در تلویزیون‌های محلی پخش میکنند و باید گفت که در این مورد بیشتر هر مقامات و هر فرد را ضرور است که با توصیه‌های علما اساسناک متخصصان ساحه رو آورده در دایره دستور توصیه‌های متخصصان عمل کنند و باید گفت که در موسم گرما بیشتر آبمانی روزانه این برای سبزش نهالان هیچ منفعتی ندارد، به خشکشوی آن مساعدت میکند، چون در فصل گرما تابستان موافق توصیه عالمان ساحه با آبمانی شبانه باید تامین کرده شود. حالت‌هایی که ما دیدیم و به مشاهده رسید و ما خوب می‌دانیم که برنامه قبول‌زارکنی که سال 2025 مرحله اولش آغاز گردید و تا سال 2040 ادامه می‌یابد، این برنامه نخستین است و ما تمام سال در موسم بهار و تیرما
маъракаи қабулизоркунӣ мегузаронем. Имрӯз Кумитаи ҳифзи муҳити зист нисбат ҳамин ҳолатҳое ки масалан ба хушкшавии ниҳолҳо оварда мерасонанд чӣ чорабинӣ мекунад, чӣ чораандешӣ мекунад? дар мавриди мониторинги сабзиши ниҳолон бевосита аз ҷониби нозирони мақомоти ҳифзи муҳити зист нисбати шахсони масъул ки дар мавзеъи он ё қитъае ки масъули он мебошанд ин новобаста аз он ки корманди мақомоти ҷои маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ бошад ё мақомоти худоракунии шаҳраку деҳот ва ё ин ки ниҳодҳои мақомоти марказӣ аз ҷониби нозирони мақомоти ҳифзи муҳити зист чораҳои таъсиррасонӣ татбиқ мегардад ки он ҳам мо мушаххас гуфта метавонем ки чӣ гуна чорабиноӣ татбиқ гардиданд? бевосита нисбати шахсони масъул бояд гуфт ки чораҳои қонунӣ андешида мешаванд яъне нисбати онҳо протоколҳои вайронкунии маъмурӣ татбиқ гардида инчун ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад ва дар баробари ин мақомоти ҳифзи муҳити зист дар мадди аввал бо масъулини нигоҳубин ва таъмини сабзиши ниҳолон бевосита корҳои тарғиботӣ барҳо мемонад. мавзеое ки мо дидем албатта дар шоҳрҳои Душанбе, Бохтар ҷойгир аст ва гумон мекунам ки масъулин аз ин роҳ шояд гузар карда бошанд ва ин мавзеъҳоро ва ин ҳолати хушкшавии дарахтонро дида бошанд, вале то имрӯз ягон чораи андешида нашудааст. бояд гуфти дар ин сан бевосита аз ҷониби мақомоти ҳифзи муҳити зист чораҳо андешида шуданд. чӣ тавре гуфтем нисбати шахсони масъул чораҳои қонунӣ татбиқ гардида дар баробари ин бевосита ҳар як ҳолате ки мо дар навор дидем аз ҷониби мақомоти ҳифзи муҳити зист сабт гардида дар таҳлили татбиқи раванди барномаи кабулизоркунӣ бевосита қайд карда мешавад. татбиқи нақшаи амали солҳои 2025-2027 барномаи давлатии кабулизоркунӣ ҳар як бурду бохт дар ин самт бевосита ба саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расонида мешавад ва инчунин дар ин самт бевосита бо ҳар як ниҳоду мақомоти давлатӣ корбарӣ ба роҳ монда шудааст. агар мо чунин муносибат дошта бошем ба муҳити зист ба сабзгардонии муҳити зист оё мо метавонем гуфт ки ба татбиқи пурраи ин барнома ноил мегардем? ҳадафи барномаи давлатии кабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ин пеш аз ҳама шинонидани 2 миллиард ниҳол нест, балки ин сабзонидани 2 миллиард ниҳол мебошад ки дар ин ҷода ҳар як шахс ҳар як мақомоту ниҳоди давлатиро зарур аст ки барои расидан ба ин ҳадафи умумии миллӣ бояд саҳмгузор бошад ва масъулияти баландро эҳсос намояд. бинандагони азиз, мо дар атрофи рафти татбиқи барномаи кабулизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва марҳилаи аввали он барои солҳои 2025-2027 суҳбате доштем бо корманди Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Наҷмиддинов. ва албатта дар ин ҷо дуруст қайд гардид ки мақсад на танҳо аз шинондани ниҳол аст. мо бояд сарсабзии кишварро таъмин намоем ва бо сарсабзу хуррамгардондани муҳити зист ҳамон мо метавонем ки пеши роҳи тағйирёбии иқлимро гирем, гармшавии ҳаворо гирем. чӣ қадар агар дар ҳудуди мамлакат сабзкории ниҳолшинонӣ зиёд бошад, мо метавонем он қадар муҳити зисти худро тозаю озода нигоҳ дорем. барои иштирокатон дар намоиш ба шумо ҷон ташаккур мегӯем. дар ҳамин ҷо бинандагони азиз намоиши мо ба поён мерасад. хонаободӣ, шукуфоӣ ва сарбаландии шуморо таманно дорем. хайр то боздид.